چخال میکنی اکای ازبک استودیا اکای ما اکای عزیز خون короче кор ҷӯшиде сай бинандагон шумо да оз як ҷураи хела пирмона нишон метам акаи комрон салом бугӯ яда савол битем та боз биё бирем уҷа биё бирем биё ку биё бирем комрон я савол битам ол биши ака комрон базур дуровардем танеки я савол ака саволора бугум гӯш мекунӣ ҳаму клипда чӣ хел гирья кардӣ отам сума гирифт баъд гирья кардам хай ҳаму баъд матни хондагӣ байда ҳамура метавонӣ як бори дига бихонӣ падарма дӯст медорам дар хоки топонҷонам потонҷонам ҳар ҷура ҳамшар медорам падарма нахронед маладес беҳтарин баъд гуфтанем ки оянда да бо ягон клип мешава ба гуфти худат ё ба гуфти отат чандта каданӣ 16 кам нест 16 комрон ҳами оянда дай ку калон мешай ку калон мешай оли ту калон нестӣ ку 76 сола оқа калон ам нестай ҳамун калон шидана да ту одам шиданӣ ё ҳофиз одам намешай значит хай хуб хай ҳамада хай бугӯ ина канали ба фикрам акай ازбек да мепартоем видеота бугӯ ки подписаться кунед бугӯ подписаться мекунед сулай хай мухлисои акай ازбек ина марҳамат карда и писари акай ازбек худшай комронбек марҳамат шинос шен хай гуфти ами худш ки хай ҷураев хай мебахши комрон ҷураев ина худш ҳисоб кард хай марҳамат карда хуш омаден ба канали акай ازбек комрон хай бугӯ хай дастай хеле кохи хай молодца